бахшбахтии ман монеа нашав. Меравем. Мирон, меравем гуфтам, биби, зуд бош. Ту кардӣ. Ту кардӣ. Ба ҳамааш ту гунаҳгор ҳастӣ. Ту ӯро тарк кардӣ. Бас аст. Гунаҳгор Райҳон аст. Элифро ба назди Озод ӯ фиристод. Бигзор гӯшҳоят бишунавад, ки чӣ мегӯӣ. Интиқомамонро аз асланбойҳо ту гирифтӣ. Элиф одаме нест, ки аз ӯ интиқом бигирем. Ман танҳо ба хотири Дилшоҳ мегирам. Элифро рафта аз он ҷо ман мегирам. Ман мегирам. Элиф, ҳеҷ кас занамро аз ин ҷо гирифта наметавонад. аз интиқом даст кашед, бибӣ. ин хел ишқ ҳама чизро иваз мекунад. ба ман бовар кун, Мирон. ба онҳо як шанс бидеҳ. гузарондани туе, ки муносиби ҳарду оила аст, қарзамон аст. дар ҷое ки ман мурдам, набераи маро келин мекунӣ, ҳа Насӯ? Элиф!